шашуми май бо ҳам рақобат карда буданд. Дигар бора рӯёрӯи дастаҳое ки мекунанд дар хати ҳуҷум бошад рақами 11 Жан Гатен ва рақами 30 Нуриддин Ҳамрокулов қарор доранд. Тари ҷойгишавии футболбозон дар майдон 4-4-2 аст, ҳарчанд Фирдавс Али дар канорҳо Масъуд Раҳимов ва Наимҷон Мансуров кӯмак мерасонанд. довари чаҳорум Қурбонмурод Шарипов аз Ҳисор аст. Нозири доварон Сафар Муҳаммад Шои Мардонов, рақами 31 Нодирбек Иброҳимов, рақами 17 Наврӯз Рустамов ва рақами 10 Анвар Муродов. мураббии калони даста Ҷаваршо Шоғиёсов мебошад ва таҳти роҳбари ӯ баъд аз оне ки мо шумо барканории эҳтиётӣ гӯем имкони ба майдон баромадани футболбозони зиёд набуданаш ба ҳисоб меравад. ба он хотире ки дар рӯйхати бозигарони эҳтиётии дастаи хатун ҳамагӣ 2 нафар бисёр кам аст. дар ҳоле ки дар рафти ҳамин бозӣ имкони иваз кардани 5 футболбоз аст. чӣ гуна вазъияти хавфнок ба ҳисоб шуда мешавад. дастаи Равшан тавонист дар нафасҳои аввали рақобат ба дарвозаи хатмон гол занад. дар дақиқаи ҳафтуми бозӣ буд ки мо шумо шоҳиди голи задаи футболбозони дастаи Равшан мешавем. Анвар Муродов, нафаре ки дар нақши ҳамлагари марказӣ бозӣ карда истодааст. инҷо аз имконияти бисёр хубе ки ҳамдастааш барои ӯ ба вуҷуд омаданд истифода кард ва тавонист тӯбро ба дарвозаи ҳариф ҷо намояд. марҳамӣ дар амалу ҳаракати футболбозони хатмон дар оғози рақобати имрӯза дида мешавад. баъди шумо ҳам шоҳидида истодаед. офсайд нест умуман. Наврӯз Рустамов ва Анвар Муродов ҳамдигарро бисёр ҳам хуб дарк карданд. ду паси якдигар тавонистанд ин вазъияти хавфнокро ба вуҷуд оранд ва бо ҳамин Анвар Муродов дар ётаи 2 футболбози ҳариф буд, вале тавонист аз ин имконият истифода бурда зарбаи аввалинро равон кунад ва ҳисобро боз намояд. мешавад мубориза бошад ҳамоно идома дорад. Равшан Азизов ин ҳолатро бартараф кард ва бо ҳамин садоишта ки довари марказ баланд шуду он аз анҷоми рақобати имрӯза дарак медиҳад. агар эҷодиро барои инъикоси ин бозӣ албатта ба шаҳри Бохтар сафарбар шуда буданд, сипосгузорӣ менамоям ки ин бозиро аз макони баргузории он пешниҳоди мо шумо карданд. тамоми мухлисон тарафдорини Равшани Кулобро бо ин ғалаба табрик мекунем ва ба хатмон дар бозиҳои баъдӣ бурду зафарро таманно дорем. сипосгузорем ки бо мо будед тӯли ин дақиқаҳо ва бо ҳамин инҷо гузориши мустақими мо ҷамъбаст мешавад. сеҳатманду пирӯз бошед. хайр. Bisa,